ассалому алайкум бинандагони азиз, ин наворо пешкаш шумо мегардем аз молбозори ҳулбуки ноҳияи Восед. дӯстон, имрӯз ҷумъа, рӯзи саид муборак бошад. дар ин навор кардагием бародарон моли майда, махсусан ами барачҳои беуча ҳастай, барачҳои очаубача ҳастанд. видеоро то охир тамошо кунед дӯстон. ин канали нави мо ҳаст. касе ки подписатсия кардагӣ нест дар ин канал, дӯстон ҳатман подписатсия кунед. беҳтарин наворот дар инҷа мешавад ва дастгирӣ кунед, лайка монед. боқӣ сарбаланд бошед дӯстон, ҳар куҷое ки бошед. як чизи дигар ногуфта намонем. 1000 рубли русӣ ба 148 сомон баробар шудагиай. боз чӣ чизҳоро дидан мехоҳед, марҳамат дар комментария нависед. мо иншоалло ҳатман навор карда пешкаши шумо мегардем дӯстони азиз. ай гӯсфандо бародаро очаубача барачош наран ишқишқорча будайна думбача қати яна очаш савдо шудагиай 2250 сомон. боз савдош иш мода будай ишам нарсо ишам 2250 сомон савдо шудагиай. очаш қати боз савдо мешавад. барачҳои беуча комиш нара ана сирхиш нар будай иш мода нар мода пара 650 мега савдо мекунад. бозор ягон нарх шунака иш очашқати айра очаубача 2300 сомон мега бо арзон мешавад. ай қушкор чанд савдо шид? 1700 сомон савдо шудагиай. ام خوردگی هست؟ فربه ام خوردگی نگاه کنین 1700 سومونی سودا شدگی های. برچورا 650 میگه او را میخری کی قدر میشه آن یک بزیچو دوتا ای بز دوگونی کاری ана дугоник 1800 сомон мега савдо мекунад. 1800 сомон қиматтар ая биз ака бузи калони хушрӯаю серано буза бачош ҳардуш такача будай. ай барачо учошун қати 1700 сомон мега савдо мешавад. ё хай гӯсфандои маҳаллии харобанд. бачаҳошон қати 1700 сомон. ана ин сафедча 1900 сомон мега. барачашам хушуд чам қадар бад нест. барачҳои чоррӯза 500 сомон шомо тестай савдо мекунад. тоғзолара бузичара 300 сомон мегирад. برات امی شیره بیورا کنا خورد بزا بخوام نقد خورد امیرا بپول با چند پولن؟ 300 سوم چند سوم؟ 500 سوم ما هو ایه یکی شش؟ یکی شش یا 6000 برره نه گوسپند؟ نه گوسپند گوسپند 2.7 حتی برش نه؟ Barani. Barani. İbarat çok şey.
برای شش барачо беуча 650 تنهای نیم برچ دبو بانم بیا برای رفتی همون می‌خریم دا. چانسın da 2100 сомон 4 тара بیایم خیلی دکر من کتستم که سومی بزرگ همارا ندیده ای بزرگ 550 کده چخل من خیزم با بازاره ریختم 550 ده میگم نه 650 گفتیست بزرگ رکه 4 تara یک جویا یک میوه ای جنو میروم барачо очо шомкати 2200 сомӣ очо шомкати гуфтеста ва савдо мекунад ё очо шомкати яке барачое ки беоча ҳастан 500 600 700 сом бача нахарем ина меора чон тоқа боша ина меора 600 700 сом мефурӯшам мехари ҷазирабодиш беочаш қатӣ мегирем барам бародаро боз як гусалаи биғиз дар дунё ҳамаи чиза медидам ина гусалай анами гусала биғизи наздики ам 10 рӯз 12 рӯз мекашад 10-12 рӯз мекашад бадира чӣ ҳастам гуфтеста ира 38 миллион савдо 3800 сомон гови биғиз гусалай биғиз баъд меган ки гови биғизи хел гови биғизи хел вобаста ба гов дорад гусалаш бозӣ мекунад ин бечораро киҷо да дайрока бошам совершенный лет چانس مکن 38 سودا میکنی гусалаи биғиз охири дунёи чӣ гапаи тоба канхоина дуюм говаям хеле мебинем ки гусалаи биғиз бо биғизи наздика Amma badina me kapasi bedro.